агенти назорати давлати молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон овозхони маъруфи кишвар Сурайё Қосимованро бо маблағи 15 000 сомонӣ ҷарима кардааст. Хабар медиҳад ҳафтаномаи Пайк. дар хабар гуфта мешавад ки ҳунарманд пас аз тафтиши фаъолияти молиявии шӯъбаи фарҳанги Кӯлоб аз ҷониби агентии мазкур ва палатаи ҳисоб ҷарима шудааст. санҷиш ошкор кардааст ки Сурайё Қосимова дар шаҳри Душанбе зиндагӣ карда, лекин ҳамчун овозхони ансамбли Фалак музди меҳнат мегирад. Садбар Қосимова хоҳари ҳунарманд гуфтааст, вазифаи дастаи ҳунарие ки Сурайё Қосимова коргари он аст, ширкат дар чорабиниҳои фарҳангӣ дар шаҳру вилоят ба шумор меравад ва Сурайё ҳарчанд дар Кӯлоб набуд, вале пайваста корашро сари вақт иҷро мекард. 52 сол аст ки дар саҳна аст. ҷарима карданаш шояд гапи калон набошад, вале ин ба иззати ҳунарманд расидан аст. бисёр вақт барои ширкат дар чорабиниҳо ҳунармандонро пули зиёд дода меоранд, вале Сурайё ройгон дар чорабиниҳои расмӣ суруд мехонд. Рости гап чизеро нафаҳмидаам, ҳайрон шудам, омадааст дар матлаб. ба иттилои дастрас ҳоло Сурайё Қосимова бо духтараш Фарзонаи Хуршед ба Узбекистон барои ширкат дар кадом чорабиние рафтааст. дар раёсати молияи минтақаи Кӯлоб хабари ҷарима шудани Сурайёро тасдиқ карданд. як ҳамсӯҳбати Пайк дар ин ниҳод гуфтааст, 3 моҳ боз фаъолияти молиявии тамоми ташкилотҳо дар Кӯлоб санҷида мешаванд ва ҷаримаи Сурайё Қосимова натиҷаи ҳамин тафтиш аст. бо истинод ба нашрияи Пайк гуфта мешавад, Сурайё Қосимова маблағи ҷаримаро пардохт кардааст. Алауддин Абдуллоев сардори раёсати фарҳанги вилояти Хатон навиштааст ки ҳунарманд кори худро хуб анҷом медиҳад ва ҳамеша вазифаи ба уҳдааш гузоштаро иҷро кардааст. Сурайё Қосимова ҳунарманди 64 сола то 3 соли пеш роҳбари дастаи Фалаки назди шӯъбаи фарҳанги Кӯлоб буд. ӯро аз вазифа барканор карда буданд, вале ҳамчун корманди оддӣ дар ин даста кор мекард.